ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. подписчикони меҳрубон, видеои имрӯзаи мо анамихе оғоз мешава аз дӯкони соатфурӯшӣ. ин дӯкон воқеъ аст дар 7-ум дарвозаи Корвон аз тарафи Оптовӣ. марҳамат, касе ки мехоҳад мисол барои худаш соат интихоб кунад ё ин ки мехоҳад савдои анамин соатфурӯширо оғоз кунад, марҳамат биёед дар амин 7-ум дарвозаи Корвон аз тарафи Оптовӣ. инҷа беҳад соатҳои арзон, ҷои амин ки шумо метавонед як лухт харидорӣ кунед, анаминҷа воқеъ аст. бинед чӣ қадар соатҳои хушрӯ ҳастай, интихобуш беҳад васеъ ҳастай. масалан ин соатҳо оғоз мешавад аз 7 сомонӣ то 1500 сомона. ана марҳамат тамошо кунед дӯстони азиз. касоне мехоҳанд ки ба худ тӯҳфа бихаранд ё ки ба касе тӯҳфа кунанд, анамин тараф биёянд. чӣ хеле озима гуфтам. озя ин тараф бо дигар намудошам ҳаст. ман шумода пешниҳод мекунам ба ҳазур тамошо кунед. баъд метавонед интихоб кунед ё ки як лаҳза вақти хушро бо мо гузаронед. ин тарафа бинед соатҳо ҳам механикӣ ҳаст, ҳам сенсорӣ ҳаст ва дигарҳо. марҳамат бинед соатҳои мисол оҳаниёша бинед чӣ хеле хушрӯ. ино моделош ҳар гуна ҳастай, дизайношам ҳар хел ҳастай ки ҳар як кас бевосита, чӣ хеле ки гуфтам, бевосита меояд ба хости дили худ интихоб мекуна. ана ин соатҳо 11 сомонӣ оптумуш, ана поён 10 сомонӣ оптумуш, баъд бо ҳаст 7 сомона. чӣ хеле гуфтума. ана ино аллакай 30, 35, 40 амин оҳаниё аз анамин хел нархҳо оғоз мешавад. ина дӯстони меҳрубон, хоҳишмандо, чӣ хеле ҳозир гуфтам, як бори дигар бо такрор мекунам ки шумо метавонед амҷа омада бевосита харидорӣ намоед. ман низ азбаски аз пеш 23 феврал аст барои харидорӣ намудани анамин соатҳо омадагиам, чунки талабот ба анамин хел бор зиёдтар мешава барои ид, ба муносибати ид. озӣ ман инҷа соат мехарам, бо коробкаша мехарам, баъд барои фурӯш вая омода мекунам. аз ин тараф бинед чӣ хел бо ҳар намуд анам хел светилникҳо ҳастай, анам хел рамкҳо аст барои сурат, соат светилник аст, чанд намудош ҳаст ки ҳамчун сувенир, ҳамчун тӯҳфа беҳад зебо метобад. аз ин тараф бинед ино аллакай соатҳои нисбатан қиматтарай, вале беҳад соати хуби хушрӯ. ана касоне ки мефаҳманд, соата мешиносанд. ана бинед чӣ хел соатҳои хушрӯ. марҳамат дӯстон. ана ин ношам назар кунед чӣ хел аст. боварӣ дорам ки ба ҳар касе ки тӯҳфа мекунӣ чунин мисол тӯҳфаро беҳад хурсанд мешава. ана ин соатҳои девории болоро низ тамошо кунед. ино оғоз мешава нархш аз 50 сомон то 150-200 сомона. марҳамат дӯстони азиз. ина манам якчанд соат интихоб кардам. ҳозир бо мебинам. аз ана ин тарафа бинед, ин тараф 10 сомонӣ. ино соатҳои занона ҳамчун браслет кардагиянд. ҳамин дизайншон ҳамчун браслет метобад. ана сафедаш гирдош бо нигини сваровски дорам. ин тараф зардои дигар намуд ҳаст, бо сенсорни ҳаст. бо диққат тамошо кунед. ана ин соатҳо низ 10 сомонияй оптумуш, болотар бо 13 сомона ҳаст. ана инош 13 сомон. ҳар намудаш ино сенсорниянд. бинед, назар андозед. баъд як чиз дигар, ана ин соатҳоро бинед ки бисёртар барои калонсоло тӯҳфа мекунанд. ино нархи оптум 15 сомон. бинед чӣ хел хушрӯӣ кушода мешавад, друнуш даст соат ҷойгирай. ана дӯстони азиз,
подписчикони меҳрубон, ана ин намуд соатҳои военни, иноям оптомуш 13 сомонӣ. дӯстони азиз, айни ҳол ҳанамин дукон серодамтар аст, барое ки чӣ хеле гуфтам бисёриҳо ба ҳанамин муносибати идҳо ҳанам хел соат харидорӣ мекунанд. дар бисёр давлатҳо соата тӯҳфа намекунанд, мегӯянд ин ҳамчун касе ки соат тӯҳфа мекунад ин рамзи ҷудоӣ, рамзи дигару дигар, вале аллакай ман 5 сол 6 сол боз ҳанамин хел соат харидорӣ мекунам. пеш аз идо бо талаботш бисёр бо ҳанамин муштариён мепурсанд. ана ин тараф соатҳои девориро бинед чӣ хел хушрӯбош бо будааст. ина барои кухнӣ, барои ошхонара бинед чӣ хел хушрӯ. ҳар намуд мевагиву дигару дигар. дар ҳақиқатам зебоя як чизе ки дар зиндагӣ, мисол дар ҳаёти ҳаррӯза ҳамин соат лозим аст. ин тарафа бинед соатҳои занона, ана инош аллакай қиматтаракош. назар андозед, бо диққат тамошо кунед. чӣ хеле нав гуфтам, ино камакак нархш қиматтарак. ман занона дертарак мехарам. айни ҳол фақат соати мардона харидорӣ мекунам. айн тараф бинед чӣ хел соати зебо. дӯстони азиз, нархҳои ино 70 сомон, 130 сомон, ҳанамин калонтарш. ана марҳамат, касоне ки тӯҳфа кардан мехоҳед, ҳанаминора бинед чӣ хел хушрӯ барои тӯҳфа. беҳад тӯҳфаи зебо, хушрӯ. ана ин тарафа бинед дӯстони азиз, ялакай дигар дукон аст. ана инора бинед чӣ хел хушрӯ. ана ин майдо нархи оптомуш 35 сомонӣ, 38 сомонӣ. ана иноша бинед чӣ хел хушрӯ. ина марҳамат. яки беҳад зебоя. дар хонаам як ороиши зебо мешава вақте хонада ҳамира мегузорӣ. ана ина бинед. 75 сомон калонтарш, 35 сомон бо хурдтаракш. оз дар он дабо ҳаст як чандтаи дигар. ман ваёра бо шумо да пешниҳод мекунам. шумо бинед. и аллакай шашум дарвоза, якум рияд. касое ки мехоҳанд харидорӣ омадан, ин аллакай шашум дарвоза, якум рияд. ана инора бинед. ино 45 сомонӣ, 50 сомонӣ. намхел нархуша бинед дӯстони азиз. баъд бевосита омада шумо метавонед харидорӣ кунед. ана ино ҳастай ҳамчун сувенир, ҳамчун падарка. ана инора бинед нархош чӣ хеле 80 сомон, 120 сомон. дидед дӯстони азиз, ана ин намуд астай бо 110 сомон. ана иша бинед. касое ки мехоҳед ба мардҳои меҳрубони худ тӯҳфа кунед. баъд ана инаша бинед. ин ба фикрам 180 сомон буд. нархи аниқш афсӯс фаромӯш шуд. ана ин тараф аллакай рамкои арзонтарак. ино 7 сомонӣ, 6 сомонӣ. анамино бинед чанд намуд сураҳои зебои мо дар инҷа навишта шудагӣ ҳаст ки доштани ҳамин сураҳо дар ҳамон хона беҳад файзу баракат меорад. мисол дӯстони азиз, имрӯза видеои мо дӯстони азиз ба охир мерасад. худо хоҳад аз пеш боз видеоҳои нав ба нав ман омода мекунам. интизор шавед дӯстони азиз. гарчанде ки видеои имрӯзаи мо кӯтоҳтарак шуд дӯстони азиз, вале умедворам ки лаҳзае бошад ҳам шуморо хотиратонама шод кардам, аз чизе огоҳ намудам. бо мо бошед дӯстони меҳрубон. лайкро низ фаромӯш накунед
و برنامه‌های و ویدیوهای آینده ما رو انتظار باشید. خیر تا ویدیوهای آینده.